эмомалӣ раҳмон ба амниятиҳо дар ноҳияи Панҷ хона доду хизмати софтдилона хост. украина созишномаи тиҷорати озод бо иттиҳоди давлатҳои мустақил даст мекашад. замону макони мулоқоти сарони кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ маълум шуд. раис ҷумҳури Тоҷикистон дар ноҳияи Панҷ ки бо Афғонистон ҳамсарҳад аст, барои кору иқомати кормандони мақомоти амниятӣ бинои маъмурӣ ва хонаҳои хизматиро ба истифода дод. ба иттилои дафтари матбуоти раис ҷумҳури Тоҷикистон, корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2019 оғоз ёфта будааст. ин бино аз 5 ошёна иборат буда, бо шабакаи гармидиҳӣ таъмин мебошад. эмомалӣ раҳмон дар маросими ифтитоҳи ин бино аз кормандони мақомоти амниятии миллӣ хостааст софтдилона ба нафъи давлату миллат хизмат намоянд. гуфтанист, ин аввалин хонаҳои хизматӣ барои амниятиҳо набуда, вақтҳои охир дар чанд ноҳияҳои Тоҷикистон хонаҳои истиқоматии хизматӣ барои кормандони мақомоти амниятию интизомӣ ба истифода дода шудаанд. дар ҳамин ҳол шикояти садҳо сокинони бехонумон монда ва ниёзмандро мақомот ба назар намегиранд ва бештар таъмини сокинони ниёзманд ба сарпаноҳ ба дӯши соҳибкорон вогузор мешавад. украина барои бекор кардани созишномаи минтақаи тиҷорати озод бо иттиҳоди давлатҳои мустақил омода мешавад. девони вазирони украина аллакай барои омода кардани лоиҳаи қонуни дахлдор кор карда истодааст. дар ин бора дар дафтари матбуоти Верховная Рада бо истинод аз гуфтаи муовини раиси Кумитаи рушди иқтисод Роксолана Пидласа хабар дод. созишномаи бисёрҷонибаи тиҷорати озод 18 октябри соли 2011 миёни кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил баста шудааст. кишварҳои Украина, Арманистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Тоҷикистон, Туркманистон, Узбекистон, Беларус ва Русия узви ин созишнома ҳастанд. ба далели таҷовузи Русия алайҳи Украина ба тиҷорат бо Русия эмбарго ҷорӣ шудааст. Пидласа гуфтааст, вақти он расидааст ки тиҷоратро деколонизатсия кунем ва аз ин шартнома даст кашем. вакили мардумӣ ёдовар шудааст ки Украина бо тамоми кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил созишномаҳои дуҷонибаи тиҷорати озод дорад. узви ташкилот барои демократия ва рушди иқтисодӣ ГУАМ мебошад. илова бар ин, конвенсияи минтақавии Пан-Евромед дар муносибатҳо бо Гурҷистон ва Молдова татбиқ мешавад. Роксолана Пидласа афзудааст, Украина бояд дар созишнома ва ҳамкориҳои муштарак бо кишварҳое ки дар он Русия зургӯӣ мекунад, даст кашад ва бо кишварҳои дӯст бидуни ширкати Русия ҳамкориро ба роҳ монад. ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ки аз роҳбарону кишварҳои узви созмон иборат аст, дар Ереван мегузарад. роҳбарони кишварҳои узви СПАД дар ҷаласаи навбатӣ дар Арманистон масоили амниятиро баррасӣ хоҳанд кард. ба иттилои СПАД, қарор аст ки ҳамоиши навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии СПАД 23 ноябр дар Ереван баргузор шавад. аз мавзӯъҳои меҳварии мулоқоти навбатии сарони кишварҳои узви СПАД аз ҷумла таниши Озарбойҷону Арманистон, сари Қарабоғи кӯҳӣ ва роҳҳои ба эътидол овардани он мебошад. маврид ба зикр аст ки ин масъала ҳамчунин дар ҷаласаи ғайринавбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии СПАД рӯзи 28 октябр тариқи онлайнӣ баргузор шуда, ҷонибҳо зарурати эътидоли вазъ аз тариқи роҳҳои сиёсиро таъкид намуданд.